корхонаи саноатии ҷунтаи Данғара Синсилу текстил як тарҳи муваффақи Тоҷикистону Чин унвон мешавад. он матоъ ва либоси пахтагӣ истеҳсол мекунад. соли гузашта дар як маросими махсус президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бахши сеюму чаҳоруми корхонаро ба кор андохт. аммо ин корхонаи бузурги саноатӣ барои истифодаи нерӯи барқ 10 миллион сомонӣ қарздор аст, дар ҳоле ки даромади ҳармоҳаи корхона 40 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар ҳукумати ноҳияи Данғара гуфтанд, корхона ин қарзро моҳ ба моҳ хоҳад пӯшонд. яъне ки ҳар як сом 5 миллионӣ ташкил медиҳад. пардохти моҳонаш аз 3 миллион 700 то 4 миллион сомон мешавад. ҷунтаи Данғара дар 6 моҳ 7,500 тонна ришта бароварда ба Чин, Қазоқистон, Русия ва Беларус содир кардааст. 1,500 сокини маҳаллӣ ва 63 корманди чинӣ дар ин ҷо кор мекунанд. дар ҳоле ки корхона маблағи истифодаи барқро наспурдааст, аз оғози кораш то 2 соли дигар он аз ҳамаи намуди андозҳо низ озод аст. дар ҳукумати Данғара ба суоли хабарнигорон посухи дақиқ надоданд ки чӣ қадар даромади корхона дар Тоҷикистон мемонад ва чӣ қадар ба Чин меравад. гуфтанд, ин сирри соҳибкорист. ҷунтаи Данғара дар як сол то 25 000 тонна нахи пахтаро коркард мекунад. соли 2015 парлумони Тоҷикистон санадеро тавсиб кард ки бар пояи он корхона соҳиби 15 000 гектар замин шуд. баъди 4 соли истифодаи замин он аз як қисмати заминҳояш даст кашид. мақомоти Данғара соли 2020 гуфта буд ки заминҳои обияшро аз шарикони хитояш мегиранд. ҳоло ин корхона дар Данғара 2100 гектар замин дорад. инчунин аз кишоварзони дигар шаҳру навоҳӣ пахтаро аз дигар корхонаҳо то 1 сомонӣ зиёдтар харидорӣ мекунад. харҷу дахли ин корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин мисли чанде дигар аз тарҳҳои ҳамсон шаффоф нест. дар ҳукумати Данғара гуфтанд талош мекунанд ки корхона ҳарчи зудтар қарзи барқашро супорад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Данғара.